Ассалому алайкум дӯстон, бародарон, тамошобинони канали Аҳли Ютуб хуш омадем ба канали ман, канали Ходиров Сайбурҳон. Бардаро чӣ хеле ки дида будем, ҳамира мо дар канали хумон парафта будем. Нархша гуфта будем 13500 сомон савдо шид рафт. Бародари мо аз ғарибӣ занг зад 12300 ба ноҳияи Дӯстира даставка биёр гуфт 12300 ина бардаро савдо шид гусолакиш дерӯза навзоидагаҳо ино фушна ғалтида ина гов гусолакиш ба қача бардаро савдо шид 12300 ноҳияи Дӯстӣ. Якай Мансур бо ина ҳамеша бо ҳамроҳи моро дастгирӣ мекунад. Лабои кабуд катимо буд. Ина бои бародари мо пайдо шид, ҳамеша дар бари мо аст. Мо як ҷавон миннатдор барои дастгириҳош. Ина лубои заказ шид, хеле заказҳо шидест, бародаро заказ кардан, корушон буд кадест, ина занг бизанед, заказ шава меравад. Гов якмзой буд, дандоноша нишон дода будем. ғаноҷини якмзой гуфта парафта будем. Нарша 12300 савдо шид. Худо нигаҳбонатон, каси кориаматон да барор мехом то навори оянда. ҳамеша дастгирия фаромӯш накунед. Подписатсия, лайк ҳаме ҷахем бародаро.